Мумкине дигарон нахоҳанд иртибототи моро. Муҳим нест, ки дигарон бихоҳанд ё нахоҳанд. Муҳим он аст, ки иртиботи мо бо якдигар ба нафъи ду миллат ва ду кишваре. Муҳим ин нест, ки дигарон бипасанданд ин иртиботро ё напасанданд. Муҳим он аст, ки мо манофеи ду миллат ва ду кишварро мебинем. Ҳатман тавсеаи иртибототи иқтисодӣ ва тиҷорӣ ба нафъи ду миллат ва ду кишвар хоҳад. Шояд бархи тавсеаи Тоҷикистонро напасанданд, муҳим нест, аммо мо ба унвони Ҷумҳурии Исломии Эрон муътақидем пешрафти Тоҷикистон пешрафти мост, амнияти Тоҷикистон амнияти мост. Бовари мо ине ки ҳар гоме ки дар ҷиҳати пешрафт дар кишвари Тоҷикистон бардошта мише, иззати ҳамаи мост.